наврӯзгоҳи шаҳри душанбе бузургтарин макони баргузории чорабиниҳои миллӣ рӯзҳои 20 ва 21 марти соли ҷорӣ боз ҳам ба худ қабои идона ба бар кард. ин дар ҳошияи истиқболи ҷашни пуршукӯҳтарини суннатӣ иди наврӯзи байналмилалӣ ба миён омад. гӯштини миллӣ бозгӯи таърихӣ будани мардуми шарафманди тоҷик аст, ки чорабиниҳои ин навъи варзиш бешубҳа мухлисони бештареро ба ҳам меорад аз оне ки дигар навъҳои варзиш ҷалб мекунад. гуфтан ба маварид аст, ки мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва федератсияи гӯштини миллии гӯштингирӣ аст, ки таи 2 рӯз ҳудуди 10 000 мухлис ва дар умум 115 паҳлавони кишварро дар 4 вазн ба ҳам овард. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бахшида ба таҷлили иди байналмилалии наврӯз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2021 баргузор гашта истодааст ва ногуфта намонад, ки ин мусобиқот бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе федератсияи миллии гӯштингирии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гашта истодааст ва дар ин мусобиқоти имрӯза паҳлавонон ва варзишгарон аз рӯи 4 вазн байни ҳам рақобат намуда истодаанд ва ҳанӯз дар замонҳои қадим вақте ки баҳор мешуду мардум иди наврӯзро ҷашн мегирифтанд, ҳатман ки мусобиқаҳои гӯштингирӣ ташкил карда мешуд ва паҳлавонони номии минтақаҳои дигарро ба ҳам меовард, ки ин дар нигоштаҳои бузургони гузаштаи мо ба хубӣ дарҷ ёфтааст. ин аст ки мардуми шарафманди мо то имрӯзе ин анъанаро ҳифз кардаанд ва бо рушди техникаву технология ва таъсиси ниҳодҳову федератсияҳои гӯштингирӣ ва ҳамчунин ташкили мусобиқаҳои сатҳи бартар ин чиз то имрӯз ин анъана нигоҳ дошта мешавад ва паҳлавонони номии кишвар ва минтақаҳои дигар дар ин мусобиқаҳо иштирок мекунанд ва чӣ гуна шумо мебинед имрӯз дар наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2021 бахшида ба иди наврӯзи байналмилалӣ ташкил карда шудааст, ки паҳлавонони номии кишвар дар ин ҷо миёни худ рақобат мекунанд ва мо кормандони телевизиони варзиш кӯшиш мекунем, ки аз ин мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ пайгирӣ намоем ва шумо шоҳиди беҳтарин рақобатҳои ин навъи варзиш хоҳед буд. восе ба шамшераш, ҳомид ба дили шераш, мақсуд ба паншераш дар паҳлӯи мо ҳастанд. наврӯз ҷаҳонӣ шуд, даврони каёнӣ шуд. хушбахтона ин наврӯзи ориянаҷодон ки имрӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифтааст, боз дар маркази тоҷикистон шаҳри душанбеи ба мо азиз манак майдони паҳлавонӣ ки аслан рукни асосии наврӯз ин паҳлавонӣ аст, пойгаҳ аст ва имрӯз мо шоҳиди он шуда истодем, ки бо яхтакҳои нав, умуман бо тарзи нав, бо қуррапартоии нав хело ҷолиб дом дода истодааст. имрӯз дастаи якачини вилояти суғд бо шумори 16 нафар бо беҳтарин паҳлавонҳои минтақаи шимоли кишвар мо дар инҷо ҳузур дорем. гуфтан ба маварид аст, ки аз қадимулаён тибқи оин паҳлавоне ки дар мусобиқаи гӯштингирӣ ғолиб меояд ҳатман бо тӯҳфаҳо сарфароз гардонида мешавад. ғолибони мусобиқаи мазкурро низ тӯҳфаҳои хеле олӣ дар пеш аст ва бартарияти мусобиқаи мазкур аз чорабиниҳои солҳои қабл дида дар он аст, ки ин навбат барои ғолибон дар 4 вазн 4 автомошинаи сабукрав пешбинӣ шудааст. масалан барои ғолиби вазни 90 кило автомобили дӯстдоштаи ҷавонон Toyota Avalon пешниҳод карда шудааст ва барои вазни ҷамъи 90 кило бошад ана ҳамон автомошинаи хеле зебо бо номи Nissan Qashqai пешниҳод карда шудааст, ки ғолибони ин вазнҳо метавонанд ки соҳиби ана ҳамин автомобилҳо гарданд ва барои вазнҳои дигар низ тӯҳфаҳои хеле олӣ пешниҳод карда шудааст. масалан барои 2 вазни дигар дар ин ҷо автомобилҳои навъҳои дигар пешниҳод карда шудааст, ки хушбахтон ва ғолибони ин навъи мусобиқа метавонанд имрӯз ана ҳамин автомобилҳоро ба хонаи худ бибаранд. мо боварӣ дорем, ки ин 4 шоҳҷоизае ки дар яъне ки чорабинии мазкур барои ғолибони ҳамин 4 вазне ки муқаррар гардидааст албатта гузоштанд. беҳтарин варзишгарон, беҳтарин
یعنی که نامبرداران ملت که زحمت و مهنت کشیدن البته ثمره کار خود را خواهند دید و ما باوری داریم که بهترین ها در این چهاربینی غالب میبرایند. тафовут ва ё падидаи таърихии дигаре ки имсол дар гӯштини миллӣ ба миён омад ин бо либосҳои махсуси варзишӣ ки дар он рамзи парчами давлатӣ таҷассум ёфтааст мебошад. Ин чорабинӣ аввалин мусобиқае гардид ки гӯштингирон бо пираҳанҳои тарҳи нав ба майдон мебароянд. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, вазорати фарҳанг, тарроҳони номии кишвар ва роҳбарони ниҳодҳои варзишӣ чунин либосҳои варзишӣ ташкил ёфта шуд. ва чӣ гуна шумо мебинед, дар ин ҳамон якта хилъат ё ҳамон либоси варзишии махсуси гӯштингирӣ рамзи парчами давлатии кишвари мо таҷассум ёфтааст. ранги сурх ва инҷо парчами давлатии мо таҷассум ёфтааст. ва навъи дигари либоси варзишии гӯштингирӣ имсол дар ин чӣ гунае ки шумо мебинед ранги сабз аст ки ин ҳам яке аз рангҳои парчами давлатии кишвари мо мебошад ва дар инҷо ҳамон рамзи парчами кишвари мо таҷассум ёфтааст. ва ташкили чунин либосҳои махсуси варзиши гӯштингирӣ ин ҳамоно таҷассумгари ҳамон меросу ҳамон анъанаи ниёгони мардуми мо мебошад. ин марказитарин мусобиқаи гӯштингирии ҷашни наврӯзӣ аст ки беҳтарин паҳлавонони кишвару чӣ гунае дар боло гуфтем дар 4 вазн ба ҳам овардааст. ногуфта намонад ки паҳлавонон аз номи дастаҳо баромад мекарданд ва қайд кардан ба маврид аст ки 8 даста аз шаҳру вилоят ва ноҳияҳои тобеи марказу 2 дастаи дигар аз пойтахт барои рақобат ба наврӯзгоҳи пойтахт омада буданд. гӯштингирони номии кишвар аз қабили Темур Раҳимов, Хуршед ва Ҷаҳонгир Маҷидов, Комроншоҳи Уступирён, Саидҷалол Саидов, Мирзоҷамил Рамазонов ва аз сулолаи Боқиевҳо дар вазни 65 кило Абубакр Боқиев ва чанд тан номдортарин паҳлавонони кишвар низ дар ин мусобиқа иштирок доштанд ва миёни худ рақобат намуданд. дар соли 2021 ин аввалин мусобиқот ба ҳисоб меравад. мусобиқоте ки мо иштирок кардем, албатта барои аввалин мусобиқотҳо ин рақобатҳо чандон бад набуд, аммо ба баландтарин қуллаи ин мусобиқот расидан мо танҳо барои ҳамин тамрин кардаем ва ба наздикии худо хоҳад ба чемпионати Осиё бар шаҳри Бишкеки Қирғизистон сафарбар мешавем. ин мусобиқот барои пеш аз чемпионати Осиё барои мо як саркунии хубе мешавад. мо мехоҳем ки гӯштини миллии тоҷики мо дар сатҳи байналмилалӣ яъне ҷаҳонӣ гардад ва мо ҳам тавонем давлату миллати худро муаррифӣ кунем. дар вазни 90 килограмм беҳтарин паҳлавонони ҷумҳурӣ ҷамъ омаданд. имрӯз муолакаи ду қуввозмоӣ кардем, фардо бошад ба ҳашакфиналӣ қуввозмоӣ мекунем. ман барои ҳамаи варзишгарони тоҷик муваффақият хоҳонам, бигзор беҳтаринҳо ғолиб гарданд. гӯштинги миллӣ барои мардуми тоҷикистон барои гӯштингиро пешниҳод карда мешавад, тақдим карда аз тарафи ҳукумати шаҳр, сарҳукумати тоҷикистон. гӯштинг дар як саати баланд баргузор гарда истодааст. албатта ва чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, 4 автомошина дар 4 вазн ҳаст. рақибои пурқувват ҳастанд. имрӯз мо то даври ҳаштякфинал қуввозмоӣ кардем, бо ду ҳарифои худ дастболо гардем, тайёрии худро барои пага мебинем ва кӯшиш мекунем ки ба даври ниҳоӣ, ба даври финалӣ рохат гирем, барои автомошина мубориза барем. рӯзи аввали мусобиқаи мазкур ки марҳилаи аввали рақобатҳо ба ҳисоб мерафт, аз ҳар вазн дар ду гурӯҳи 8 ҷуфти паҳлавонон ба майдони рақобат баромаданд ки мебоист аз ҳар гурӯҳ танҳо 16 нафар ба марҳилаи яккашниҳоӣ роҳ ёбанд. яъне бо шикасти як ҳариф паҳлавон имконият ба даст меовард то дар даври яккашниҳоӣ рақобат намояд. беҳтарин рақобатҳо ва партофтҳое ки дар рӯзи аввал ба вуқӯъ пайвастанд, ин ҳамоно рақобатҳои паҳлавонони шинохтаву номдор буданд. масалан, мухлисон бештар дар вазни 65 кило ба ҳунарнамоӣ Сормон Латифов ва аз сулолаи Боқиевҳо ба Абубакр Боқиев бештар таваҷҷӯҳ доштанд ки ҳарду дар марҳилаи аввал бо шикасти ҳарифон ба марҳилаи яккашниҳоӣ роҳ ёфтанд. дар вазни 75 кило бошад муддаиён хеле зиёд буданд ва он нафаре ки ба партофтояш мухлисон бештар доду фарёд мезаданд, ин Мирзоҷамил Рамазонов буд ки дар марҳилаи аввал ба ҳарифи худ аз дастаи Хатулон ду Саидҷони Ҳайдар дастболо гашту. дар рақобати дуюм бошад Умар Расуловро аз дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ шикаст дод ва варзишгари дигари номдори гурӯҳи дуюми вазни мазкур Муҳаммадраҳим Сарахонов буд ки дар рӯзи аввал ду ҳарифи худро шикаст дод ва мухлисони минбарро ба пой хезонд. хушбахтона чиқе ки шумо мебинед, ба ду ҳарифи худам пирӯз шудам. ҳарифи аввалам устоди варзиш оид ба гӯштини зудо буд, ӯ мағлуб набуда, ва ҳарифи дуюмам Муҳаммад Амин Наҷмиддинов
که اون چمپیون جهان میباشد. خوشبختانه اون روز مغلوب نبوده با آخری یک هشت فینالی راحت یافتم. аз ҷолибтарин рақобатҳои гӯштини миллӣ миёни паҳлавонони маъруфи мамлакат дар майдони наврӯзгоҳ дар вазни 90 кило сурат гирифт, чаро ки муддаиёни аслӣ баҳри дарёфти шоҳуҷоиза зиёдтар буданд ва мухлисони сершумори минбарҳои наврӯзгоҳи пойтахт паҳлавонони шинохтае ба мисоли ҷаҳонгир маҷидов, ҳақназар назаров, комрошои устопирён, саидҷамол алимардонов ва саидҷалол саидов баромад намуданд. тамошобинон шоҳиди ду ғалабаи саидҷалол бар ду ҳарифаш шуданду ҳақназар назаров, комрошои устопирён ва ҷаҳонгир маҷидов низ ду ҳарифӣ мағлуб карда ба даври якашниҳоӣ роҳ ёфтанд. рости ҳарифи ҳардафаи ман аст. саидҷамол алимардонов яке аз беҳтарин паҳлавонони ҷумҳурӣ аст. якчанд маротиба дар чемпионати ҷумҳурӣ дар давраи финалӣ мо бо ҳам озмоӣ кардагем ва ман имрӯз дастболо гаштам аз он. او جوانتر است و افتاده نشد، بازم تمرین‌ها رو خوب کرده در مسابقه‌های آینده پیروزی خواهانم برای با دو حریف خود آزمایش کردم و هر دوی آنها را شکست دادم. فردا با کامرانشاه اوستاپریان دکارتا چمپیون آسیا خوب می‌آزمایم. فردا هم امیدواریم که خیلی که همین روز هنری خیلی زیبا نشان دادیم، فردا هم همین خیلی هنر خود را نشان دهم. تیاری خود را جدی داریم. البته که خیلی گفتم 4 автомашинаи خوب مونده است. موندگی توفه از طرف حکومت جمهوری ترکمنستان از طرف حکومت شهر دوشنبه کوشش داریم، حرکت داریم و که برای автомашина مبارزه بریم سزاوار автомашина گردیم. дар қисмати сангинвазно низ як нав ҷаззобияти ҷиддӣ ба назар мерасид, чун унҷо Темур Раимов, Хуршед Маҷидов, Фирдавс Насимов ва Муҳаммадбек Фарҳодов бар ин гӯштингирони номӣ бархурд мекарданд. Темур дар рақобати аввал озоду дар марҳилаи якчорниҳоӣ паҳлавони шинохта Башири Фахриддинро мағлуб карду ба даври нимниҳоӣ баромад ки онҷо Хуршед Маҷидов ки ду ҳарифашро мағлуб гардонида буд қарор дошт ва тибқи оиннома ӯро мебоист бо Темур Раимов рақобат намояд. Муҳаммадбеку Фирдавс низ маҳорати волои худро назди ҳазорон мухлис исбот карданд ва дар қатори Темуру Хуршед ба даври якчорниҳоии мусобиқаи мазкур роҳ ёфтанд. албатта ин мусобиқот даврҳои марҳилавӣ дорад. ҳар як иштирокчӣ дар ин мусобиқот иштирок менамояд. албатта бо омодагии хуби варзишӣ ба ин ҷо меояд ва ҳама баҳри ғолибият дар ин мусобиқот меоянд. пеш аз мусобиқот чизе гуфта наметавонем. ин танҳо фарду маълум мешавад ва мо кӯшиши худро мекунем ки ба медали тиллои ин мусобиқот шарафманд шавем. ба ҳамин партофтҳои ҷаззоб ва ширинтарин рақобатҳо марҳилаи аввали мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ рӯзи 20 март дар наврӯзгоҳ ба охир расид ва фардои он анектараш рӯзи 21 март аз марҳилаи якашниҳоӣ сар карда то финал баргузор мегардид. рӯзи дуюми рақобатҳои мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2021 ки бахшида ба таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ бо ташаббусу ибтикороти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи гӯштини миллӣ баргузор гардид, нисбат ба рӯзи пеш бартарӣ дошт, чун як су мухлисони бештарро ҷамъ кард. сӯи дигар рақобати паҳлавонони шинохта ва фурсати муайян шудани соҳибони шоҳуҷоизаҳо онҳоро интизор буд. дӯстони азиз, ин рӯзи дуюми чорабинии варзиши гӯштини миллӣ бахшида ба иди наврӯзи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2021 аст ки дар наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе ҷараён дорад ва чӣ гуна ки шумо шоҳид ҳастед, ҳудуди 10,000 мухлисро ин чорабинии варзишӣ ҷамъ овардааст ва ногуфта намонад ки имрӯз беҳтарин рақобатҳои даври якҳаштфинал то финал баргузор мешавад. ногуфта намонад ки яке аз рақобатҳои марказӣ миёни сангинвазнҳо ва муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани шоҳуҷоиза дар вазни ҷамъи 90 кило ин рақобат миёни
темур раҳимов ва хуршед маҷидов мебошад ки интизорҳои мардум гумонам ки барои ин рақобат аст ва мо шоҳиди он мешавем ки аз миёни ин ду варзишгари номдори тоҷик ки соҳиби шоҳҷоиза мегардад ва рақобати дигаре ки ҳамагон дар вазни 90 кило интизор ҳастанд. ин рақобат миёни паҳлавони шинохтаи тоҷик ҳақназар назаров ва комрошои устопирён аст ки ҳоли ҳозир дар арафаи оғозёбист ва мо интизор мешавем ки рақобатҳои мазкур бо чӣ анҷом меёбад ва шоҳҷоиза насиби кадом варзишгаре хоҳад буд. зиёдии мухлисон албатта ки ба шаҳомати рақобатҳо шукӯҳ зам кард ва сӯи дигар рақобатҳои пуршиддати ситораҳои гӯштини миллӣ буд ки хеле пурҷазоб сурат гирифт. дар марҳилаи нимниҳоӣ ба мухлисон муяссар гардид ки беҳтарин рақобати ин вазнро дар иҷрои ду паҳлавони шинохтаи тоҷик яке Абубакр Боқиеву дигар Сафаралӣ тамошо кунанд. рақобати онҳо аз аввал тезутун сурат гирифту дар ҳар партофти чӣ Абубакр ва чӣ Сорбон мухлисон ба сифати дастгирӣ фиғон мекарданду муболиға карда гӯё майдонро ба ларза медароварданд. рақобат чунон ҷазоб буд ки ҳатто аз эҳсоси зиёди мураббии Абубакр ҳайати доварон ӯро аз майдон ба хотири аз эҳсос доштан натавонистани худу халал расондан ба рафти рақобат ронданд ва Абубакр бо чусту чолокӣ ва фаъолӣ дар рафти рақобат дастболо шуду мо истиқболи гарму ҷӯшони мухлисони дар минбарҳо бударо шоҳид гаштем. ҳамин тавру дар финал бо рақиби дигари худ дар ин вазн бо Алиҷон Сафаралиев бархӯрд кард ки бо шоҳидии мухлисону доварон Абубакр куллан нисбат ба Алиҷон бартарӣ дошт ва натиҷаи рақобат Боқиевро ғолиб нишон доду аз оғози дурахшонии ӯ дарак дод. ҷоизаи вазни 65 килограмм намояндаи дастаи хатлонияк Абубакр Боқиев. тайёрии худро ба ин мусобиқа ҷиддӣ дидем ва дар ин мусобиқа то ба финал баромадан 4 ҳарифи худро мағлуб кардам ва дар даври финалӣ бо Сафаралиев Алиҷон хозмоӣ намуда ӯро ҳам мағлуб кардам. аз ҳама рақиби сахти шумо дар ҳамин мусобиқа ки буд? аз ҳама рақиби сахтам дар мусобиқаҳо аз ҳама мушкилтарин рақибе ки якум давр бо ӯ хозмоӣ мекунӣ ҳамон хозмоии аввалу баъд хозмоии финалӣ мушкилтар аст. рақобатҳои вазни 75 килони саҳлу сода набуд, чун унҷо паҳлавонони шӯҳратдори кишвар аз қабили Мирзоҷамил Рамазонов, Муҳаммадраҳим Сарахонов ва Саидчор Раҳматуллоев бархӯрд мекарданд то дар финал бошанд. тай кардани роҳи ҳарифи Амонулло дар финал Мирзоҷамил Рамазонов нисаҳлу осон набуд. ӯ дар даври якчорниҳоӣ Умар Расуловро бо як партофти хеле олӣ шикаст доду дар даври нимниҳоӣ муқобили Саиднаби Камолов маҳорати олии худро нишон дод ва бо паҳлавонии беқиёс хотири мухлисонро шод гардонид. ин буд ки ӯ ба даври ниҳоии рақобатҳои вазни 75 кило зидди Амонулло Азимов баромад ва финали ин вазн дар иштироки ду паҳлавони номбурда хеле ширину гуворо сипарӣ шуд ки Мирзоҷамил ниҳоятан болои Амонулло ғолиб баромад ва шоҳҷоизаи дигари ин мусобиқаро моли худ кард. ки шумо имрӯз мебинед ки ба ин иди наврӯз чунин мусобиқаи калон баргузор гардида истодааст. ман сараввал ба 5 ҳарифи пурқуввати худ ғолиб баромада насибам шоҳҷоиза буд ва ман миннатдории худамон ба падарам мекунам ки дар ҳамаи рӯзҳо дастгирии ман шуд ва сараввал миннатдории худро ба пешвои миллат мемонам ки чунин мусобиқаҳо барои мо ҷавонмардо пешниҳод мекунад. ҳама хел чизҳоро ташкил кардан ин осон нест. 4 мошин яке мондан. раҳмат ба ҳамиҳо ки ҳам ина варзишгороро дастгирӣ карданд. хуб ғолибияти фарзанди худро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Мирзоҷамилро ака ҳама хел ҳисоб мекунам ки барои фарзанд барои ман фарзанде ки беҳтарин аз ман нигоҳ карда падарам бисёртар ман нигоҳ карда эҳсосош беҳад бисёр буд. рақобатҳои ҷолибтарини мусобиқаи мазкур ин набарди паҳлавонони вазни 90 кило буд ки чӣ гунае дар боло қайд кардем номдортарин гӯштингирони мамлакат маҳз дар ҳамин вазн шомиланд. гурӯҳи аввали вазни мазкурро дар даври нимниҳоӣ исми паҳлавонони шинохта аз қабили Саидҷалол Саидов, Амирҷони Насим, Ҳамроз Раҷабов ва Кароматулло
ҳакимов пур карда буд. рақобати дидании ҷуфти аввали марҳилаи чорякниҳоӣ миёни паҳлавонони шинохтаи кишвар Комроншоҳи Устопирён ва Ҳақназар Назаров ҷараён гирифт ки дар ин рақобат Комроншоҳ аз таҷрибаи ғании иштироки хеш дар рақобатҳои муҳташам истифода намуда бо касби як имтиёз аз як бадан бар Ҳақназар пирӯз омад. Ҷаҳонгир Маҷидов бошад дар роҳи дарёфти роҳхати марҳилаи ниманиҳоии мусобиқоти гӯштини миллӣ бар ҳарифи хеш Хусрав Аламов дастболо гардид. рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни 90 кило баҳри мухлисон ҷаҳони тозаи эҳсосоти натиҷаҳои ҳангомаовар эҳдо намуданд, замоне ки паҳлавони ҷавони умедбахш Ҷаҳонгир Маҷидов Комроншоҳи Устопирёни маъруфро дар як рақобати шадид аз имкониятҳои гирифтани шоҳҷоиза маҳрум намуда буд. рақобати Комроншоҳ ва Ҷаҳонгир диданитарин рақобати мазкур ба ҳисоб мерафт, чун чӣ гунае гуфтем таҷрибаи ба истилоҳ андсолаи Комроншоҳ пеши ҳунарнамоии як паҳлавони навтулии 20-сола кор надоду бо як танбеҳе аз ҷониби доварон сазовор гардида Комроншоҳ аз роҳи финал бозгашт. ҳамин тавр Ҷаҳонгир роҳи худро ба финал ҳамвор сохт. рақобатҳои ҷуфти дигари гурӯҳи дуюм низ ҳангомасоз буд, чун яке аз муддаиёни асосии рақобатҳои вазни мазкур барои соҳиб шудан ба шоҳҷоиза Саидҷалол Саидов дар даври нимниҳоӣ аз Амирҷони Насимҷон шикаст хӯрд. аз инро Амирҷонро мебоист бо Ҳамроз Раҷабов, ки Кароматуллоҳ Ҳакимовро шикаст дода буд, қувваозмоӣ намояд. рақобати ин ду паҳлавон низ дар сатҳи олӣ баргузор шуда буд ва ба Ҳамроз Раҷабов муяссар гардид, ки ҳарифро шикаст дода дар финал бо Ҷаҳонгир Маҷидов рақобат намоянд. ана ҳамин хел роҳҳои пурпечитоб тай шуданд, ки рақобатҳои мазкур диданитарин бархӯрдҳо буданд. финали рақобатҳои вазни 90 кило бо ҳунарнамоии Ҷаҳонгир Маҷидов ва Ҳамроз Раҷабов зеботарин рақобати мусобиқа ба ҳисоб мерафт ва дар дақиқаҳои аввали рақобат Ҷаҳонгир Маҷидов бо як партофти олӣ мухлисонро ба пой хезанду ба натиҷаи ҳалол калиди шоҳҷоиза автомобили Toyota Avalonро ба даст овард. роҳ ба ин шоҳҷоиза барои ман хеле бо сахтӣ омад расид ва хурсандам, ки ин шоҳҷоиза насиби ман гашт. ҳарифҳои пурқувват буданд, вазни хеле сахт буд дар Тоҷикистон, вазни 90 килограмм ва хурсандам, ки тавонистам ҷои аввал шавам. وقتی من اونجا هستم به راهنمایی‌ها و صحبت‌های من اهمیت میده. مهم اینه که او با تلاش و کوشش خودش ضعف‌های حریف از ضعف‌های حریف استفاده کرد. خودش واقعا ضعفی رو برای حریف نشون نداد و پرقوت این سد و این دیوار رو شکوند و به مقام اول رسید و فینالش هم دیدین که بسیار با قدرت و در تایم کم با استفاده از تکنیک درست حریفش رو از کنار زد و به مقام اول رسید. рақобатҳои вазни ҷамъи 90 кило низ аз дигар марҳилаҳои рақобат ба қавле камӣ надошт. унҷо номдортарин гӯштингирони кишвар бо ҳам бархӯрд мекарданд. ҳатто кор то ҷое расид, ки дар даври нимниҳоӣ ду паҳлавони номдори кишвар Темур Раҳимов ва Хуршед Маҷидов даст ба гиребон шуданд. набарди ду паҳлавони шинохтаи сангинваз ба ҳадде ширин гузашт, ки мухлисон қариб ҳамагӣ аз ҷой бархоста буданд ва то охири рақобат ба сифати дастгирӣ фарёду кафкӯбӣ мекарданд. дар ин рақобат Темур Раҳимов бо бартарияти имтиёзҳо ба марҳилаи финал рафту Хуршед Маҷидов аз финал ноком монд. дар ҷуфти дуюми ин вазн паҳлавони шинохта Муҳаммадбек Фарҳодов ба хубӣ медурахшид ва ӯ низ ҳамаи ҳарифони худро дар ҳар давр шикаст дода ба финал баромад. дар финали ин вазн Темур Раҳимов бо Муҳаммадбек Фарҳодов рақобат кард ва набарди онҳо охирин рақобат барои ба даст овардани шоҳҷоиза автомашинаи тамғаи Nissan Qashqai ва ҳамчунин мусобиқаи мазкур буд. ин финал низ мисли финалҳои қаблӣ диданӣ ва пурҷазоб сурат гирифту ва ба истилоҳ фаворити ин рақобат Темур Раҳимов дастболо шуд ва шоҳҷоизаро моли худ кард. ин варзиш аст. пешгӯӣ карда намешавад ки дар финал вомехӯрӣ ҳама ҳарифон барои ғалаба омадагӣ буданд ва ман низ барои ғалаба омода будам, тайёриро хуб дида будам ва чӣ хеле ки дидед Фарҳодов Муҳаммад аз дигар ҳарифон дар гурӯҳи Б қарор дошт, хубтар тайёриро дида буд, ба финал роҳ ёфт ва ман тавонистам бар ӯ
غلبه کنند. چخیلی گفتند تشکیل مسابقه مذکور به خاطر تجلیل از جشن نوروز بوستانی بود که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و فدراسیون گوشتن ملی به آن سهم گذاشتند. چورابینی‌های نوروزی همان در گوشه و کنار مملکت ادامه دارد و تلویزیون ورزش سری وقت و فوری از نتیجه های آن شما را آگاه می‌سازد.